ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. дӯстони меҳрубонам, умедворам ки ҳаматон хубу саломат ҳастед. мо баъд аз чанд вақтҳои хомӯшӣ боз пайдо шудему бо шумо ҳастем. раҳмат ки моро фаромӯш накардем, комментариҳои хуб нависондем. иншоалло ки дар видеоҳои оянда бо шумо ҳамсӯҳбат мешем. барои чӣ набудем. ана инҷа духтарон ма ами зелинора моҳи рамазон ба шинонда будам. хушу нигоҳ карда натонистам, ай сабабе ки якм бор шинонда будам. хушу нигоҳ карда натонистам. инҷа вай ба як хулоса омам ки гирифта айсар бо айсарака шинонам. ана ҳозир иёра мечинем. ма баъд бо ҷӯшонда ай ҳами тухмиён мешинонем иншааллоҳ. баъд ҳозир ма вай болгарски айбиғази болгарски дига райҳон, гашнича, укропу пиёза чинда ҷӯшонда айсар мешинонам. ана и тухми пиёз гирифтагӣ нестам. пиёзи авқоткунира вай куношона ғафстар биридиму иёра мешинонам. дар як видео дар ютуб дидам. ранги авай мекунам ку риск мекунем ку чӣ хел мешава иншоаллоҳ. ҳозир иёра мечинам, дар холодильник мемонам, барои авқоткунӣ, барои салаткунӣ дар кор мешава. хокша иҷа аралаш кардам, қоқ шида бечора ташна мондаянд, чун ма 2 рӯз пас, 1 рӯз пас об медодам. ана и хок ма истифода мебарам 25 кагдагиай, ба хиёни 25 литрай. ана райҳона бинай қариб 1.5 банча шида. гашничаҳо қарам нашида. ман ёра чинда натонистам, бисёр шида буда. ай сабаби хушу начинданам зард шидан. хай хушу нигоҳ карда натонистам. гуноҳи худам да худам қоилам. дар тоҷикистон ман ягон бори хеле кор каргӣ набудам. якм бора, як бор да ҳамун ҳамсоямон қати дугона файрод кард, гуфт ки биёен. гуфтем айе ки бекор мешинем, биёен қати ма ёрдам ки ака дига да ёдам намемона майда будем. иншоаллоҳ ки ина кам кам бо дастгирии шавҳарам, бо дастгирии ютуб вай мекунам, нигоҳубин мекунам, хушрӯ вайшо мекунам. ира бинед решаи пиёз чӣ хел бисёр буда. ман намедонам ба ҳамин решаҳо аралаш карда вай мекунӣ тухмиёра, ё ки ин решаҳора пони мечинӣ. и бисёри бада ба хиёли худам ахе аралаш карда мешинонӣ. ахе и дона дона ира чинда нашава. лекин ҳамин сафедакҳои ҳамин вай хок будагӣ ранги дору ай ку пору боша чӣ боша меҷиқиша майда мешавад сафед. инҷа ҳозир ман хокҳои ҳамаша аралаш кардастам. инҷа пиёза 5 та пиёз буд, амиёра шинондам. ана овшон додам. ҳозир бо вай мекунем. насиб боша бо дигарша мешинонем. ана инҷа ҷӯя кардам, ин райҳонай, базиликай ду ҷӯя кардам. аммо як пачкара ду тақсим кардам, ака ғавси бад мебирояд ё ки вообще там намебирояд, намедонам. иншоаллоҳ ки ноумед нестам. ана иш чиай? Гашничай. бинед чӣ хел аҷоиботакай тухмиёш. и гашничавни вай кардам. ранги ҳамун райҳон ҷӯя кашида об додам. и укропша бинед иқа бисёрай ки ишам ранги ҳамунош кардаму орехта вай кардастам, шинондастам. на ҳозир вай мекунем, об мемонем, об медозему ба тамом. бо результатша иншоаллоҳ видеои ояндада нишон метиҳам. болгарскиёра бинед чӣ хел пучала шидан. ай рӯзи душанбе ман об дода будам, рӯзи панҷшанбе вай кардам. бо рӯзи панҷшанбе об додам. инам қаши зелинои ман. амҷада дӯстони азиз бо шумо хайрхуш мекунам. ина баъди об доданам болгарскиё хучона бақувват кардан.
همجا با شما خیر خوش میکنم. رحمت که با ما بوده، رحمت که ما را دستگیری میکنه. انشالله ویدیوهای آینده خوب و جالبتر میشوه. یاد میگیریم ویدیو کنی را. کانال ما انشالله ویدیو ولوگ میکنیم، ولوگ اویلوی میکنیم، ولوگ هر روزه میکنیم. رحمت به هر یک و یک شما در پناه خداوند بزرگ باشین، ما را دستگیری کنیم.